аммо менеҷерам гуфт, ки ин мактубро пок кун. ӯ хеле бақувват аст, ҷангвари калон ва сахт. ӯ зарба зада метавонад, гӯштин гирифта метавонад. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. муҳорибаи шумо бо Коста барҳам хӯрд. ба фикри ту шумо дар оянда вохӯрда метавонед? ма фикр мекунам, ки агар ӯ ба болои рейтинг барояд, пас бале, мо меҷангем. ма ба вазни миёна барои як маротиба ҷангидан наомадам ку. ма дар ин ҷо мемонам. ба ту ягон каси дигарро ба ғайр аз Усман пешниҳод кардан? чӣ? ба ғайр аз Усман ягон каси дигарро пешниҳод кардан? ман намедонам. ба ман менеҷерам занг зада гуфт, ки рақиб Усман мешавад. ма гуфтам беҳтарин. ростӣ барои ман фарқ надорад. лекин дар ёдам ҳаст вақте шунидам, ки Коста аз муҳориба даст кашида метавонад, ма дарҳол ба Дана Вайт навиштам, ки ба ман ягон касро деҳ. ма ҷангидан мехоҳам. аммо менеҷерам гуфт, ки ин мактубро пок кун. ту фикр мекардӣ, ки ягон вақт бо Усман меҷангӣ? ӯ муддати дароз чемпиони вазни нимёна буд ва чанд муддат пеш шумо бо ӯ ҷангидан мехостед. агар ӯ ҳоло ҳам камарбанд медошт, пас ман албатта ки ба вазни нимёна барои муҳориба бо ӯ мефаромадам. аммо ҳамон вақт ӯ аллакай камарбанд надошт ва камарбанди худро баргардонда натавонист. вазн кам кардан барои танҳо бо ӯ ҷангидан ман нахостам. пеш ӯ мегуфт, ки ту кистӣ? ман Ҳамзат Чимаев ва акнун ту ба вазни дигар барои бо ман ҷангидан мебароӣ, чунки ҳозир ҷангҳои пулӣ бо ман аст. аён аст, ки ба мухлисон муҳорибаи ту бо Усман аз Пауло Коста дида зиёдтар писанд аст. ту ин чизро ҳис кардӣ, ки муҳорибаи шумо шавқовартар аст? албатта, чунки аз рӯзи омадани ман ба UFC ҳама мепурсиданд, ки муҳорибаи Ҳамзат бо Усман кай мешавад, кадоме аз онҳо гӯштини хуб дорад, бокси хуб. аз рӯи стил Усман ба ман монанд аст. аммо ӯ аллакай ветеран аст, аммо бошам насли нав. ӯ ба монанди iPhone 5 аст, амман бошам Pro. худатон мефаҳмед. фикр мекунам, ки хабари хуб дар он аст, ки Дана Вайт ваъда дод, ки ғолиби муҳорибаи шумо барои унвон меҷангад ва агар ки ту чемпион шавӣ, пас довталабон ҳамавақт пайдо мешаванд. ҳозираш дар оиди ин чиз фикр намекунам. ҳозир ҳама таваҷҷӯҳи ман бояд дар Усман бошад. аммо ба ман аллакай ваъда дода буданд. пеш аз муҳориба бо Гилберт Бёрнс гуфтанд, ки агар ғолиб шавӣ барои камарбанд меҷангӣ. аз байн 2 сол гузашт, лекин ман ҳоло ҳам дар ҳамон ҷоям. ба ман ҷанги оддӣ доданд, то ҳол муҳорибаи унвонӣ надоданд. маҷбур мешавам, ки аз пушти сарҳои онҳо шавам, на ин ки аз пушти камарбанд. рақиби навбатиро мешиканам, пули калон кор мекунам ва вақте ки ман ҳамаи онҳоро пайдарҳам шикаст диҳам, ташкилот маҷбур мешаванд, ки як вақт не як вақт ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд. гӯй, ки муҳорибаи ту зидди Усман чӣ гуна мегузарад, чунки ӯ дар ҳимоя аз текдаунҳо рекорд дорад. дар яке аз ҷангҳо ӯ аз 20 текдаун худро ҳимоя карда буд. оиди гӯштини ӯ чӣ фикр дорӣ? ин гӯштини амрикоӣ аст. гӯштини ман бошад кӯҳистонист. фарқияти калон аст. шумо шояд дар ёд доред, ки Ҳабиб бо Геҷи чӣ кор карда буд. дар ҳоле ки ман якчанд навор дидам, ки Усман бо Геҷи гӯштин мегирифтанд ва гӯштини онҳо баробар буд. шояд ки Усман каме бақувваттар буд, аммо Ҳабиб аллакай гӯштине ки мо дорем нишон дод. ҳама медонанд, ки стили ман дар гӯштин ба стили гӯштини Ҳабиб хеле монанд аст. Ҳамзат, ту дигар ба вазни нимёна барнамегардӣ ё ин ки ту боз ягон вақт ба он ҷо бармегардӣ? барои камарбанд бармегардам. ман кӯшиш кардам, ки бо Леон дар ин ҷо дар Абу-Даби муҳориба ташкил кунам, аммо ӯ ягон чиз ба ман ҷавоб надод. ана ҳамин гуна.
агар онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд, пас ман албатта ки ба он ҷо мефаром, чунки ман таърих эҷод кардан мехоҳам. Ман дар 3 вазн чемпион шудан мехоҳам. Фаҳмо ки вазн кам кардан душвор аст. Ман азоб мекашам, лекин ин корро мекунам. Леон Эдвардс бо Колби Ковингтон меҷангад. Ба фикри ту ки ғолиб мешавад? Фикр мекунам ки Леон. ҳамаи мо медонем ки стили Ҳамза чӣ гуна аст. Ӯ аз якум сонияҳои ҷанг ба пеш меравад. Ту дар муҳориба бо ӯ ин чизро интизор ҳастӣ ё не? бале, ман барои ҳама чиз тайёрам. Ту бояд ҳамин гуна бошӣ вақте ки ҳар рӯз тамрин мекунӣ. Ман тайёрам ки ӯ баромада ҳама корро мекунад ва маънои ин варзиш дар ана ҳамин аст. Мо дар ин ҷо барои ҳар 1 сантиметр меҷангем ва дар охир ҳамон кас ғолиб мешавад ки нақшааш кор кард. ӯ ҳозир дар ин ҷо буд ва гуфт ки ин ҷангро аз рӯзи омаданаш ба UFC интизор буданд ва боз илова карда гуфт ки стилҳои шумо бо ӯ монанд аст. Аммо гӯё ки ту iPhone 5 а ӯ бошад iPhone Pro. Яъне ту версияи кӯҳнаи, а ӯ бошад версияи нав. ба фикри ту ӯ дар ҳақиқат хатарнок аст, чӣ гуна ки худаш мегӯяд, ё ин ки таҷрибаи ту мегӯяд ки ӯ на он қадар хатарнок аст ва ту ҳама ин чизҳоро дар ҷангҳо дидаӣ? ӯ дар забони одамон монда метавонад, мухлисонро хурсанд карда метавонад. ӯ хеле бақувват аст, ҷангвари калон ва сахт. ӯ зарба зада метавонад, гӯштин гирифта метавонад. ӯ ҳама корро метавонад, лекин ман ҳам ҳамчунин. Шояд ки ӯ ин чизро барои зебогии сухан гуфт. Умуман дар ҷанг ҳамаашро мебинем. баъзе вақт баҳои баландии қувваи худ туро нобино мекунад. эҳтироми ман ба ӯ мавқеъ қарордоштаи худро арзанда аст. Аммо медонед, iPhone Pro дар баъзе ҷайбҳо намеғунҷад. баъзе вақт iPhone-и оддӣ дар кор аст. Онҳо ҳардуяшон суратҳои хуб мегиранд ва баъзе вақт оддиаш басанда аст.